Салом алейкум бародаро, апа, хоҳаро. Оз камакак дар бораи телефон барои шумо гап мезанем. Гӯш кунен. Шумо дар чӣ хеле телефони махлуй дар комментария бинависед, мо телефони гуфтагии шуморо дар оянда дар канал мо метем. Аммо як дона лайки бепула биҷиқем, бачако. Оз камтар телефонҳои нав харидагем, нав гирифтагем 2020 21 дар борашон гап мезанем, бачако. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Рафтем ина бачаҳо, мерем аяким машина. Redmi 9A модели нав 2020 Redmi 9A. Ду сим-карта мехӯра, як флеш-карта мехӯра. Се камера дора, спичка дора, отпечаток шайпишай. Зарядаш зур мебара, колонка шайтай, ҷои зарядник шайтай, ҷои наушник шайтай. Пулти на телевизорам дора, кондиционерам пас мекунӣ, баланд мекунӣ дора. Redmi 9A. Зарядаш зур бақувват, зарядаш зур мерава. Нархаш 1400 сомон. 1400 сомон. Телефон бевой оригинал зур аст, аслан зур, ягон сарапи надора. Redmi 9A якм телефон. Баъд мерем бо ина. Наиш дуюм телефон Samsung Galaxy A32 2021. 4 камера дора, спичка дора. Память 64, оперативка 4. Ду сим-карта мехӯра, флеш мехӯра. Отпечаток дар экрана. Ина телефон. Состояние зура. Колонка шайтай, ҷои зарядник шайтай, колонка шайтай. Ина болошам барои телевизор, телевизор барои кондиционер, пансионер хеле пул дора мешава. Samsung Galaxy A32 бародаро. A32 модели нав 2021. Мо мерем. Инаиш Samsung Galaxy A51, A51 2020. 4 камера дора, спичка дора. Памяти 64, оперативка 4. Отпечаткиш дар экрана. Ҷои зарядникаш, наушникаш ҳамаш айтаҳа. Samsung Galaxy A51. Нархаш 1900 сомон. Телефон заряд зур мебара, батареяш 4,5 ҳазор харид. Samsung Galaxy A51 меган ира. На бачаҳо, шумо дар чӣ телефони махлуй дар комментария бинависед. Оянда да менависем. Не, не. Наиш модели нав Samsung Galaxy A31 иш. 4 камера дора, спичка дора, отпечаток дар экрана. Модели нав A31. Колонка ҷои зарядник шайтаҳа. На Samsung Galaxy A31. Чӣ бача телефон мегирем? Наиш Redmi 9. Redmi 9 SI. Се камера дора, спичка дора, отпечаток дар пуштай. Памяти 64, оперативка 4. 1700 сом. Иш Redmi 9S 1400 сомон, ҳама чӣ дора иям. Redmi 9S меган ира. Бо инаиш Samsung A7. Отпечаток айбара, память 64, оперативка 4. Нархаш 1400 сом фурӯшнист. 1400 сом коробка зарядник ҳама чӣ дора. Samsung Galaxy A7 се камера дора, спичка. Отпечаткиш айбара бародаро. Samsung Galaxy A7. Иам зарядш зур мебара. Зарядшам хушвақт. Мо ози мерем бо ина. Наиш Note 8 Pro иш. Note 8 Pro 2000 сомон ҳама чизош қатия. Оперативка 6. Се камера дора, отпечаток шайтай, дабай спичка шай. Ина Samsung Galaxy Note 8 Pro 128 памяташ. Оперативка 6. Нархаш 2000 сомон. Ду сим-карта мехӯра, флеш мехӯра. Ина ҷои пул там дошта, пул барои телевизор, телевизор дошта ина. Samsung Redmi Note 8 Pro. Бо мерем. Ина iPhone X дорем, iPhone X 256 ГБ. Ҳамаш кор мекунад, ягон дард надорад. 256 ГБ рангиш сафеда. Зарядаш зур мебара, батареяш 92. Ём ки батареяш 92. Нархи iPhone 3800 сомон, iPhone X 256 ГБ ҳама чиз ҳаст. Зарядаш ҳам зур мебара iPhone X. Наиш Samsung Galaxy S8 Plus. S8 Plus память 64. Зарядаш зур мерава. S8 Plus. Ду сим-карта мехӯра, флеш мехӯра. Ё зарядник, колонка шайта S8 Plus. Иам телефони зур Samsung S8 Plus. Бо ина A40 дорем ина. Инаиш A40. A40 ози мекунем, бибинед ина. Ден даст камера дора, вспышка дора, 55 ки колонка шайтай, ҷои зарянки шайтай, ҷои наушник шайтай. Отпечатки да экрана, отпечаткиш. Ду сим-карта мехӯра, айни барш мехӯра ду сим-карта, барш ду сим-карта мехӯра, флеш мехӯра. Ду сим-карта бо флеш мехӯра, ду зур да иш. Ишам зура Samsung Galaxy A40. Нархаш 1300 сомон мешавад. Samsung Galaxy A40. Иш Huawei U5, U6 2019. U6 як камера дора, вспышка дора, 55 киша. Ду сим-карта мехӯра, памяташ 32 гигай. Зарядчам зур мебара. Huawei U6 2019. Колонка зарядник шайтай, ҷои наушникаш ай бола. Samsung Galaxy U6. Ишам зарядҳошонам зур мебара. Хеле телефони маъқула, номеро да занг бизанед 905 23 60 60. 905 23 60 60. Фақат занг бизанед, дар бораи телефонҳо маълумот метиҳам.